ҷавонони ватандӯсти шаҳри Турсунзода бо ҳисси баланди меҳанпарастӣ барои ҳифзи ватан ва ба хотири эҳтироми меҳнату фаъолияти наслҳои имрӯзаву оянда, ҳимояи марзу буми давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардиданд. Дар маросими гусели навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбарияти шаҳри Турсунзода, падару модарони даъватшавандагон ва дигарон иштирок намуда, ба онҳо барои иҷрои рисолати фарзандӣ ва қарзи шаҳрвандии худ дар назди модарватан комёбиҳо орзу намуданд. Ҳамасола барои дастгирии ҷавонон дар назди ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон барои қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мутахассисони техникӣ омода гардида бо шаҳодатномаи ронандагии ройгон таъмин карда мешаванд. Дар ин раванд ҷавонони шаҳри Турсунзода низ қабл аз маъракаи сафарбарӣ дар курсҳои омодагии мутахассисони техникӣ иштирок намуда, акнун соҳиби ҳуҷҷати ронандагӣ гардиданд. боиси ифтихор аст ки ҳамасола ҷавонони мамлакат бо ғурур ва нангу номуси ҷавонмардона ҷиҳати иҷрои қарзи шаҳрвандӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ пайваста, рисолати фарзандии худро дар назди ватан, миллат ва давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон бо ҳушёриву зиракӣ ва дар сатҳи баланди касбӣ иҷро менамоянд. Қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгириҳои ҳамешагии роҳбарияти олии мамлакат мунтазам ташаккул ёфта, бо иқтидор, техникаву таҷҳизоти муосир ва шароити мусоиди хизмати ҳарбӣ таъмин гардидааст. бояд қайд намуд ки хизмат ба ватан ва ҳифзи оромиву осоиштагии сарзамини муқаддас қарзи шаҳрвандии ҳар як ҷавони баору баномус ба ҳисоб рафта, сафи қувваҳои мусаллаҳ мактаби обутоби сиёсӣ, ҳарбию интизомӣ, ҷасорату матонат, дӯстию рафоқат ва худшиносию меҳанпарастӣ мебошад.